баҳриддин маҳмадуллоев асалпарвар аст. ӯ дар ҳавлии худ ба парвариши 20 қуттии занбури асал машғул аст. мавсуф талош дорад то дар мавсими ҷамъоварии асал ки моҳи май оғоз мешавад ҳосили хуб ба даст орад. қаҳрамони мо 58 сола аст. аз оғози кор шумораи ками қуттиҳои занбури асал дошт ва бо гузашти чанд сол шумораашон зиёд гардид. нигоҳубини занбури асал даромади оилаи баҳриддин маҳмадуллоевро таъмин мекунад. мо ҷамъияти майбони доираи ҳамадонӣ ва раис ҳамон роҳбарӣ зайнулло мурозов дар 2019 мо муяссар гардонид. дар аввал 4 оилам буданд. майда ина 4 сол чунки мақсад ба 20 сола расонида меравад. майда зиндаги мо имсол ҳами тафсис шуда. хӯроки асосии занбури асал шаҳди гул мебошад ва дар наздикии хонаи қаҳрамони мо дарахтони мевадиҳанда зиёданд. баҳриддин мегӯяд ки нигоҳубини занбури асал кори осон нест. баъзан бепарвоӣ боиси кам шудани шумораи онҳо мегардад. занбур нозикҳои зиёд доранд. аммо оилае ки бисёр шид масалан хеле бисёр шид қар мебояд ки мегири бо ашка ҷидо мекунӣ ашки дигар дар бел мегири бо хай камш мекунӣ ки масалан бо қар набояд ки ин чизи бисёр нозик кайдаи занбур. ҳамин бисёр кардем бо масалан ягон инвалид ягон бечораga бо ёрдам мекунем масалан ки бо айсоли зиндагиша пеш барад. баҳриддин маҳмадуллоев ният дорад ки шумораи қуттиҳои занбурони доштаашро боз ҳам зиёд намояд. ӯ мегӯяд ки бо ин роҳ метавон нафарони имконияташон маҳдудро ба кор ҷалб намуд.